Мунтахаби футзали Тоҷикистон омодагиро ба бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳи ҷоми ҷаҳон 2024 оид ба футзал оғоз намуд. Якачини футзали меҳан дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳи ин мусобиқаи муҳташами сатҳи ҷаҳонӣ бо қаҳрамони феълии сайёра якачини футзали Португалия бозӣ мекунад. тамринҳои тими миллӣ дар донишгоҳи информатсионӣ ва технологии шаҳри Тошкан баргузор гардида бештар аз 1 соат идома намуд. тибқи муқаррарот пас аз ҳар бозӣ даста як рӯз истироҳат мекард ва баъдан тамринҳоро оғоз менамуд. чун дастаи мо ҳадафҳои бузург дорад, аз ин рӯ дарҳол ба кор оғоз намуд. бо ин гуна рақибон бори аввал бозӣ мекунем ва мегӯянд ки маҳорати касбӣ таҷрибаи касбӣ кам намерасад ки оянда ба фикрам хуб мешавад. Ба ҳар ҳол нигоҳ накарда ба он оморҳое ки мо дорем, мо дар бисёр омилҳои бозӣ аз дастаи Марокаш бартарӣ доштем. Мисол дар задани зарбаҳо мо дар умум 50 зарба задем, Марокаш 24, онҳо зарбаҳои аниқ 14 та задан, мо 23. лекин ҳисоб 4-2 ба фоидаи Марокаш. бояд дар ин самт бисёртар кор кунем ва дар лаҳзаи охир бояд бозингарон ҳамон хунсард бошанд. мо камтар саросима мешавем. сабаби асосияш ҳамин аст. аллакай дар тамрин Фазали Сабдуров ва Бахтиёр Солиев иштирок надоштанд. осепҳои на чандон вазмин бардоштагиам пас аз як бозии якум ва мо ба харонаки истироҳат кунам беҳтар аст. муаллифи голи аввали тими миллии футзали Тоҷикистон дар қаҳрамонии ҷаҳон Самандар Изомов бар он назар аст ки бо тамринҳои ҳамвора ва сарҷамъӣ метавон дар муқобили дилхоҳ ҳариф бозии арзанда нишон дод. тайёрӣ ба бозии Португалия аст. мехоҳем барем чӣ қуввати дорем дар майдон бидиҳем то як натиҷаи хуб ба даст биёрем. моментҳоро задан дар кора ҳаракат мекунем дар ин бозии Португалия ин иштибоҳро ҷуброн кунем. қобили қайд аст ки тими миллии футзали Тоҷикистон дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳи ҷоми ҷаҳон 2024 оид ба футзал дар гурӯҳи И бо ҳисоби 2-4 аз якачини Марокаш шикаст хӯрд. дар дидори мазкур аз ҳайати дастаи мо Самандар Изомов ва Файзалӣ Сардоров гол заданд. бозии дуюми хешро шогирдони Пайрав Воҳидов дар марҳилаи гурӯҳи ҷоми ҷаҳон 2024 бо Португалия доир мекунанд. ин рақобат санаи 19 сентябр дар маҷмаи варзишии Ҳумо-Аренаи шаҳри Тошкан баргузор гардида соати 20 оғоз мешавад. дар бозии охири марҳилаи гурӯҳӣ санаи 22 сентябр мунтахаби Тоҷикистон дар Бухоро бо якачини Панама рақобат мекунад. тибқи муқаррароти қаҳрамонии ҷаҳон аз 6 гурӯҳ 2 дастаи беҳтарин ва 4 дастаи беҳтарини зинаи сеюм соҳиби рохати марҳилаи плей-офф мешаванд.